Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракот бародарои муҳоҷир. Ина алҳамдулиллоҳ ки мо рафтем имрӯз ба розгии Аллоҳ границаро гузаштем. Қинигари ҳамея ки бародаро касе ки хизмат кардагиай ҳамин яксолаи аввалу яксолаи охир ягон кас метавона ки тарафи граница наздик нашавад. Барои дигаро касе гражданинай гражданин Россияи Тоҷикистона барои ба ё ҳамавақт ҳуй буд, ҳозирам ҳуяк шудагиай. Ягон гапи зиёдтию чӣ нестай. Алҳамдулиллоҳ ки худоро шукр мо ҳама каса рафтем, худоро шукр границаро гузаштем ба инами ёру бародаро қатӣ. Алҳамдулиллоҳ ки ман худам бурдам, худам ҳамаи бародароро гузаронда овардам. Ҳамаи инами бародаро границаро гузашта омадагианд. Инами бародармонам қатиман рафтан границаро. Чӣ хел гузашти бародар? Ҳамин граница кушодагия ё ки не? Саломат боши бародаро. Инами ҳама инами бародаро инами мошин ҳама алҳамдулиллоҳ ки худоро шукр рафтан. Ина алҳамдулиллоҳ. Инами Рустамбой чӣ хел рафти граница? Мушкили ҳамяи бародаро ки камакак очрат зиёд шудагиа. Ягон вай дига нестай. Боқӣ дар амони Аллоҳ боше. Боқӣ дар амони Аллоҳ боше. Занг занед 962 699 29 29 занг занед. Чӣ агар ваё боше иншоаллоҳ ки ба ҳадди имкон мо шуморо вай мекунем, мефаҳмонем чӣ хел. Ягон грамм граница маҳкам шудагӣ нестай, маҳкамам нестай. Ягон касе ки мега маҳкамай дурӯғай бародаро. Ҳамиқа мушкилӣ дорад ки камтар очрат зиёд шудагиай. Барои гражданино, барои ҳама ҳуяй. Фақат одамое ки хизмат кардагиан нав ҳамон нараванд граница ки гузашта наметавонанд. Боқӣ дар амони Аллоҳ боше.